ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи савдо тв. ирӯз 14 январи соли 2024 1000 рубл 123 сомона 50 дирам. ирӯза навор дорем брадар азиз. хонаҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, квартираҳои фурӯшӣ, замини фурӯшӣ дар шаҳри Москва рӯй кардан бачаҳои азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, хоб Варзоб, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Турсунзода Регар, ноҳияи Данғара, ноҳияи Ёвон, шаҳри Норак, хулоса беҳтарин хона ва квартираҳо тамошо кунед барои реклама кардан. агар дар шумо хонаҳо, заминҳо мошина бошад, оришен рекламаш бекунед дар имо WhatsApp. видеора качес бени када партоин бачаҳо, ҳамин хонаҳотон видео кунед, рӯй кунед, рекламаш бекунем. Хонаи мошина фарқ надорад брадар азиз. дар компютер нерасен аз када маркаи хонаҳо мошина шумо да маъқулай, мо аз рӯи компютер навор мекунем. качес ва баланд кунед, качес ва баланд кунед бачаҳо азиз. ҳамин падилица кунед, фақат лайкора занен, подписаться кунед, эълонна сар мекунед, тамошо кунед. мегзарем ба якум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ рӯӣ кардан бародар азиз, шаҳри Москва, город Ивановна. 19 сотих замин маслиҳат бародар азиз. ҳо бачакҳое ки хоҳиш мекарден аз территорияи Москва замини арзон мон ҳамиша рӯӣ кардан бародар азиз. мақсад нигоҳ кунед. хоб 130 000 рубл ай Москва 230 километр дурай бародар азиз. кадоме дар корай занг бизана, ҳамин рақамҳои 8 тана WhatsApp дорад, рақамҳои расистӣ. документҳои ҳамин замин мега 100% кай. касе ки мехарад ба номаш мегзаронем. мақсад пожалуйста, газ, об, ҳамаш 100% дора бародар азиз. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат бародар азиз. нигоҳ кунед, бо диққат тамошо кунед. вақте ки мо маълумоташа бачаҳо мехонем, бо диққат гӯш кунем, бо занг назанем уда. дар шаҳри Ваҳдат, райони ЖД станция меган, дом 12 этажка хадаш. неки ҳамин бародармон дар 9 этаж, дар 10 этаж мақсад комната дора. дар этажи 9 дута духонагаи 90 метри квадрата, дар 10 этаж дута духонагаи 75 метри квадрата бародар азиз. нархошон бо маслиҳат 1 метр 240 доллар 1 метри квадратӣ. рақамҳои WhatsApp 559 занг занед. тилезаҳои ҳамин хонаҳо мега тарафи раҳ нигоҳ кесай, мақсад зиқ мешай, ҳуй мекунӣ, бо давои тоза мегири, ай берун. айни ҳол сохтмон дар 7 ошона рафтеса бачаҳои азиз. моҳи сентябри соли 2024 иҷозати ремонт дода мешавад. охири 2024 сол мақсад метонен ҳамин дома касе ки мехара полни чихеле ки маъқулай гирифта ремонт кунен, евро ремонтай, доллар ремонта, кадом маркаш маъқулай бачаҳо чӣ мекунен? мегиред ремонтаги занг мекунен. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5 граница Афғонистон бачаҳои азиз. кӯчаи Сайфиддиновда қарор доштааст. хонаро бо хишти пухта вардоштагианд. боз отделни барои хонаҳои дигарам фундамент рехтагианд. худаш хона мега 5 комната 15 сотих замин маслиҳат дорад. хонаро полни фасон карда ремонти замонавӣ кардагианд. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. хона аз 5 ҳуҷра иборат буда. дар дарунаш кухни, баня, ҳоҷатхона, дар берун фундаменти кухни беруна, аловхона, хоб дигаро ҳамаш рехтагӣ тайёрай. 350 000 мефурӯшем ҳамин хонаро меган, бо муомила ҳам дора бародар азиз. хоб хона дорои подвали 2.5 ба 5 метра, атрофаш забор, фундаментош, маълумоти прора бигирем бачаҳо. мақсад хона, мактаб, садик ҳамаш ҳастай. ин масъала қади проблема нест. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. боз квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода Регар бародар азиз. нархаш 1 метри квадратӣ аз 330 то 350 доллар арзиш доранд. пешпардохт 20 то 40%, мақсад сум метен. давомша оҳиста оҳиста бефоиз аз 2 то 3 сола бефоиз спурдан мегирад ҳар моҳа. хоб дар шаҳри Турсунзода Регар қарор дорад. рақамҳои WhatsApp ша мондем, занг дар маслиҳат кунед. хоб якум микрорайон мега дар назди мактаби 86 боғчаи кӯдакона қарор дорад. поликлиника шаҳри Д. лифти замонавӣ бо инвертор бебарқ кор мекунад бачаҳо. хоб наздикиш да стадиони марказӣ, хоб беморхона, масҷид ҳамаш ҳастай. ин акамон аслан 4 та дом дора бародар азиз. кадом доми маъқулай
ватсапша занг занен бо маслиҳат кинен бародар азиз. домои ҳастае ки мақсад бучдаге пон мефурӯшаш ё ки нав саркарга ё ки ҳафтум ҳаштум эза рафтисе. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе ноҳияи шоҳмансур бародар азиз. ака нигоҳ кунед 250,000 сомон меган бо савдо ҳам дорам. ду комната 2 сотих замин масоҳат дорад. рақамҳои 931 телефоншон маслиҳат кунед. адрес аз масҷиди мавлоно ва маршруткаи 77 39 36 то ҳавлира. мақсад ҳамон наздикие ки мерава мефурӯянд дохили хонада 200-250 метр масофа мемонад. ҳавлӣ иборат аз ду хонаи 9x270, ошхона, ҳамом, гараж, ҳоҷатхона. аз роҳи калони шаҳрӣ 1 километр масофа дорад. ҳамин хонаи ҳамин акамон то назди хона мега роҳаш асфалт кардагиай. маълумоти пурраша занг зада бачако бигирен. ҳама тарафа масҷид, беморхона, духтурхона, бозор ҳамаш ҳастай дар наздикиш. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ бо хишти пухта вардоштагианша камонбеш семенблок гирди ванаи ҳамун дарозаҳай, яъне ки хона худаш бо хишти пухта дар шаҳри душанбе ноҳияи рудакида қарор дорад. деҳаи шурбулоқ меганша. нархиш 150,000 сомонӣ. ду комната хона ремонти замонавӣ фасон кардагӣ. 6 сотих замин масоҳат дорад. рақамҳои телефонша мондаем маслиҳат кинем бачако. ака мода қайд кардаги нестанд ки ҳамин наздикишда мактаба, масҷида, мағозаву беморхона ҳаст ё нест. ин тарафша занг зада маслиҳат кинен. агар ки дар шумо ҳамин хел хонаҳо боша, заминҳо боша, мошинҳо боша, телефона баракӣ мегирен, навор мекунен 1 минут. мода равон мекунем бачако дар имо ватсап дар рӯи экрани шумо рекламаш карда фурӯхта метем ту. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе дар варзоб болои ваданасос бародар азиз. нархиш 450,000 сомонӣ. 3 комната дорад. 3 сотих замин масоҳат дорад. дорои 3 комната 3 сотих замин масоҳат 80 квадрат метр. ремонтиш нормални кардагиай. худотон дар рӯи экрани телефону компютер дидесем бародар азиз. об свет ҳаст. постоянӣ канализатсия дорад. хоб дар территория мега кушониён, бозори кушониён чағатай меган ҳамун тарафода қарор дора бачако. хайба худотон дидастен ремонти хонара бинен чӣ хел фасон кардагӣ. ҳавлишам калонакай. муомила кинен. рақамҳои 880 занг зад аз номи канали савдо тв маслиҳат кина арзонтон мекунам. бачакое ки хоҳиш карден хонаи ҳаштума нигоҳ кинакум. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ. эй замонавиш кардагиян. просто хона зури бадайда. 6 комната 4 сотих замин масоҳат дорад. телефонашон дар рӯи экрани шумо. соҳиби хона қайд кардаги ассалому алайкум. дар маҳаллаи гулпарвар поёни корбон аз роҳи калон то хона 800 метр. хона иборат аз 5 комната. як комнатаи майда дига 6 та мешавад. ҳавли 4 сотих. 2 та подвал дорад. кладовка, декдонхона ҳамаш ҳастай. оби шаҳрӣ, об свет 24 соата ҳаст. масҷид, мактаб наздикии ҳамин хонада. документҳои хона 100%. касоне ки хоҳиши харидорӣ ҳастен ҳамин рақамҳои 908 занг занен муомила кунем бачако. хонара 695,000 сомон меган. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи данғара ҷамоати исмат шариф меган. деҳаи каромат ана ҳамун ҷай қарор дорад. нархша 140,000 сомон гуфтастам бародар азиз. 3 комната 8 сотих замин масоҳат дорад. 8 сотих замин дарахтони мевадиҳанда 3 дар хона бо калидораш, кухни, декдонхона яъне ошхона, тандур, оғил,
барои чорво, ҳоҷатхона, баня, об дорад. наздикии хона ба мактаб масоҳати 800 метр дурида қарор дорад. бунгоҳи тиббӣ ҳамаи маълумоти муфассал метавонед занг зада аз мо гиред. хоб рақамҳои 941 рақамҳои дастӣ метавонем бародари занг зада маслиҳат кунем. бачакое ки хоҳиш карден хонаҳои арзон набор кунем, ҳамеша ёфтем, намарамат занг зада маслиҳат кунем. бо мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. ой бала, хонаро бинед шероинар. ду комната 7 сотих замин масоҳат дорад. дар ноҳияи Фархор қарор дорад 105,000 сомонӣ. дӯстони азиз, агар ҳамин наворои мо шумода маъқул боша, агар ҳамин я лайке ки дар тарафи дасти ростайку дар тарафи дасти чап промӯшка бахшиш, ҳамин лайкотона бизанен, дар канал подписатсия кунен. подписатсия ҳамин хеле хона мемонем, мошин мемонем, замино мемонем, шумода якам ҷота смс мерава, фақат зангулаша зер карда монем. бардор азиз, дар компютера настен, Саудо ТВ ба пеш рақами 5 бизанен, гап нестай ҳаматунда. این خانه را نگاه کنید که دو کامناتا 7 سوتیق زمین رقم‌های تلفن موندگیم ناحیه فرخور 105,000 سومان. خانه فروشی در ناحیه فرخور ارتبوز میگن پشت مکتب. سروشن فروشی دو در خانه و کلیدار بانیا آب سوئد دارد. داکومنتش 100% معامله میشه. بود زنگ زنین اما نفرایی که خریدار قضیه هستن. میگذاریم بعد دهم کوارتیر فروشی. کوارتیر در نامی دام قرار داره بردارد. این نامی اتاج دایکالشی در شهر دوشنبه او طرفای زرافشان قرار دارد. 665,000 سومانی. دو کامناتا کوارتیرا در هفتم اتاج قرار دارد. 71 متر کвадрати бардор азиз. ака тамошо кунед калидорша чӣ хел фасонакай. ремонти хона зури бад бо ремонти замонавӣ. хулоса девонаи бад кардагианша ҳамаи шароитоша муҳайё кардаги барои зиндагӣ кардан медонед зиндагӣ мекунед. ду комната квартира ҳафтум этажда қарор дорад. лифт кор мекуна. лифтстрои гизала задагиам бардор азиз. хулоса ремонти замонавӣ. ду ҳамом дорад. ошхона, ҳоҷатхона. хоб дар поён гаражи мошино. хулоса фасон кардагиан касе ки мехара дам мегира зиндагӣ мекуна фақат. мегзарем ба 11ам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак. ростӣ дар комментария динама эфир кардам. бачаҳо хоҳиш карданд ки аз Норак навор кунен. ам бачакое ки моро гӯш кеста бошен дар комментария нависен ки мо ҳамин ҷа мебаратам. дар шаҳри Норак 320,000 сомонӣ. 3 комната 6 сотиқ замин масоҳат дорад. хона дар шаҳри Норак дар қибил меган поёни аэропорт. харидори аниқ бошад телефон кунен маслиҳат мекунем меган. хонара фасон карда ремонт кардагиан. инамиқа мақсад чойник дора, пиёла дора, шохинча дора, чизе дора. инами паласош қати хулоса мебуранд мераван шумо да метам бачако. хулосаи гап 320,000 сомон меган. 3 комната 6 сотиқ замин масоҳат дорад. инамиқа хонае гирдвана мардум зиндагӣ дора бард азиз. зангза маслиҳат кунед. ака дӯстони азиз, рақамҳои мо барои реклама кардан. агар дар шумо замино боша, хонаҳо боша, мошино боша, квартираҳо боша, чизе доред роиш кунед, дар имо ватсап ҳаракат карда рекламаш мекунем, савдо мемонем, мефурӯшем, метем бачако. хоҳишай ҳаматон лайкотона бизанен. ҳамин я лайки бепула бизанен, шумо аз тарафи шумо дастгирии беҳтарин мода мешавад бачаҳо. мо фақат баҳри шумо меҳнат мекунем то навораи баъдна. хайр бачако, худотона эҳтиёт кунед. пока.